аз туямон 4 сол гузашт, вале ман ҳанӯз бокираам, мегӯяд қаҳрамони мо. асаб хусусан касали сар ки ба забони русӣ припадка мегӯянд. табобати саратон, сафедпӯстӣ, бемории қанд, дороҳо барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, табобати бефарзандӣ аз ҷониби Муҳаммадрасули Иброҳимзода бо усули гиёҳдармонӣ. хусусан барои касалиҳои бемориҳои вазнине ки ғадудҳои ширӣ, ғадудҳои бехи гардан, ғадудҳои гӯш ки ба касали саратон шабоҳат дорад, чандин одамо омада шифои комил ёфтанд. Доставкаи доруҳо ба тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон. шаҳди шифо, маззаи табобати табиатро бичаш. исмам Шаҳло, зода ва истиқоматкунандаи Панҷакент мебошам. маро мушкилии хонаводагиам маҷбур сохт ки коғазу қалам ба даст гираму диламро холӣ кунам. қонунҳои нонавиштаи деҳот, зиндагии мардуми кӯҳистон қоидаҳои худро дорад, хусусан масъалаи хонадоршавӣ дар байни мардуми деҳот масъалаи хеле нозук аст ва духтарони деҳотӣ баъди ба шавҳар баромадан ба хотири бахт ба душвориҳои сахт тоқат мекунанд. 4 сол пеш бо ҷавоне ки дӯсташ медоштаму ошиқи зораш будам хонадор шудам. мо то рӯзи тӯй тариқи телефон гап мезадем ва мудом аз аҳволи ҳамдигар пурсон мешудем. ӯ маро зиёд дӯст медошт ва ҳеҷ гоҳ ғамгин шудан намегузошт. пеши худ мақсад гузоштам ки хондагӣ ҳам набошад ба мурод ба шавҳар мебароям ва агар падару модарам зид бароянд ҳамроҳи ошиқам аз деҳа фирор мекунем. хушбахтона падарам ҳам қавму ҳам деҳа гуфта хостгории муродро хуш пазируфт ва барои хушбахт шудани мо фотиҳа дод. он рӯз ман худро хушбахттарин духтари дунё меҳисобидам. ҳамон сол ман донишгоҳи омӯзгориро хатм намудам ва баробари диплом гирифтанам тӯи ману мурод барпо гашт. бо либоси сафеди арӯсӣ ва ба қалби моломоли орзуҳои ширин ба хонаи бахтам қадам неҳодам, вале чашидани шаҳди висол ба ман муяссар нагашт. муроди ошиқи шайдо на шаби аввал ва на шабҳои дигар майли ба ман наздик шудан накард. бо гумони он ки шояд шавҳарам бемор аст, то баромадани чилаи арӯсиам лаб зери дандон гирифта дар ин бора даҳон намекушодам. ҳамин тавр аз туямон чанд моҳ гузашт, вале мурод ҳамоно дилу нияти ба ман наздик шудан надошт ва бо ҳар баҳона аз ҷогаҳ мегурехт. шавҳарам бар зами дар бистар сард буданаш дар ягонҷо кор намекард ва рӯзи дароз пояшро болои по монда хоб мерафт. ман гӯё шавҳар нею зан гирифта бошам. дар мактаби деҳа муаллима шуда кор мекардам ва аробаи зиндагиро ба танҳоӣ мекашидам. ҳастиамро пурра ба кор бахшида кӯшиш мекардам ки дар бораи зиндагии нобасомон ва берангам фикр накунам, вале саволҳои пай дар пайи хешу табор дар бораи он ки чаро фарзанддор нашуда истодаем захми диламро хуншор мекард. бечора бача хушгӯӣ карданӣ шуда гап мепартофт, вале дар ҷавоб хун ба сарам зада сангу кӯлох ва ҳар чизи дигаре дар пешам баромадаро ба сӯяш ҳаво дода элмуродро дашномҳои қабеҳ медодам. гирдоби зиндагӣ. шавҳарам баъди 1 сол гӯё бо нияти коркунӣ ба Русия рафт, вале бо ҳамин беному нишон шуд. вай на як тин пул мефирист ва на занг зада аз ҳолу аҳволи мо хабардор мешуд. модарам мегуфтанд ки шояд ба шавҳарат ҷин ёр шуда бошад, чунки яку якбора аз зан ва зиндагӣ дилсард гаштани мард номумкин аст. ман метавонистам ҳамон вақт аз баҳри чунин ҳаёти бемаънӣ гузашта баромада равам, вале азбас ки муродро аз сидқи дил дӯст медоштам, ба ҳамааш тоқат карда бозгашти шавҳарамро интизор шудам. шавҳарам баъди 1.5 сол баргашт, вале ҳамоно мисли пештара шавҳардорӣ бешавҳар будам. гоҳо тоқатам тоқ мешуд ва сабаби аз ман нурӣ ҷустанашро пурсон мешудам. мурод баҳона пеш меовард ки асабаш хароб аст ва то ба худ наояд бо ман дар як ҷойгоҳ хоб карданӣ нест. барои одамоне ки шавҳат гум карданд, иммунитеташон паст шудааст, фарзанд надоранд, аҳми доруҳо истеъмол кардан, бастанд, малҳамбандӣ кардан, шифо ёфтанд. доруҳои табобатии мо барои фишори хун, бефарзандӣ, саратон, зоб, асаб, сарияз, бемориҳои меъдаву рӯда ва дигар бемориҳо мебошанд. банда нависанда, шоир ва узви таибои байналмилал, узви рӯзноманигорони иттиҳоди шӯравӣ мебошам. дар давоми умри зиёда ман зиёда аз 21 китоб навистам. шумо фақат занг занед, мо доруро бурда мерасонем. бурда расонидан дар шаҳри Душанбе бепул. чанд бор гуфтам ки ба назди духтур рафта табобат бигирад,
аммо бо шунидани ин суханон шавҳарам ба ғазаб омада дод мезад, ки ягон мушкили мардона надорад, кадом вақт ки дилаш хост ҳамон вақт бо ман наздик мешавад. бо ҳамин аҳвол чӣ хел аз зиндагиамон 4 сол гузашт нафаҳмидам. мурод то ҳол дар ягон ҷо кор намекунад ва мудом аз ҳисоби ману бародараш хурда мегардад. дар хонаи шавҳарам шавҳардорӣ бешавҳар ҳастам. ба назарам чунин мерасид, ки мурод заннею маро ба худ хизматгор гирифтааст. хизмати падару модарашро мекунам, либосашро мешӯям, хӯрок мепазам, моҳонаамро оварда бо 2 дасти адаб ба дасташ медиҳам, то ки шавҳарам ҳамроҳи ҷураҳояш кайфу сафо карда гардад. вале бар ивази ин ҳама қурбониҳо ҳатто як зара меҳрубонӣ намебинам. мудом аз ман пул талаб кардани шавҳарам ҷонамро ба лабам расонидааст. пул надорам ё намедиҳам гӯям, шавҳари хонашери майдонғарибам ба сарам зӯрӣ карда маро зери мушти лағат мегирад. на зан мекунад, на талоқ медиҳад. борҳо гуфтам, ки агар ман ба ту махкул набошам, талоқамро деҳ. бе ягон даъвою гапу хабари зиёдатӣ баромада меравам, вале шавҳарам пушти сарашро хорида мегӯяд, ки ман зани сар медодагӣ надорам. рости ман ин мардакро ҳеҷ нафаҳмидам. дӯст медорам мегӯяд, вале шабҳо рӯяшро тарафи девор гардонида хоб меравад. сарҳисоби корамро гум кардаам. охир то ба кай ман дар хонаи хушдоманам мисли шавҳардори бешавҳар зиндагӣ мекунам? мо дар як ҳавлӣ 4-5 келин ҳастем. ҳамин тавр 4-5 соли дигар бо маймунбозӣ гузарад. боварӣ дорам, ки падару модари мурод бо туҳмат ин келин бача намезояд гуфта маро аз дар берун мекунанд. фикр мекунам, ки шавҳарам танҳо ба хотири зани коргару пулё буданам маро аз даст додан намехоҳад. ба кадом мард намефорад, ки аз ҳисоби занаш маишат карда гардад. шунавандагони азиз, шояд шумо маро маломат карда лаънат хонед, ки сирри шавҳарамро фош намудам, вале охир ман ҳам инсон ҳастам ва орзую армонҳои худро дорам. дилам мехоҳад, ки мисли дигар занҳо шавҳарам ба ман меҳрубонӣ кунад. мехоҳам фарзанд дошта бошам ва бо меҳр аз дасти кӯдаконам гирифта ба боғчаю мактаб барам. чанд маротиба сари ин мавзӯъ ба шавҳарам суҳбат карда ошкоро гуфтам, ки агар бемор бошад рафта табобат бигирад, вале дилаш маро нахоҳад ҷавобамро дода зани дигар гирад, чунки зиндагии бефарзанд маъно надорад. мурод дар ҷавоб ман мардам, аз худам 100% боварӣ дорам мегӯяд, вале ростӣ дар 4 сол ягон бор мард буданашро ҳис накардам. ба ман бисёр мушкил аст. охир то ба кай мисли дугона чақчақ карда мегардем. тамоми хешу табор ба ҷону ҳолам намонда ҳар рӯз мепурсиданд, ки чаро аз туямон 4 сол гузашту то ҳол бачадор намешавем. хуштоманам маро гунаҳгор карда чанд маротиба зурран ба назди духтур бурданӣ шуд. оқибат ҷонам ба лабам расид ва пас аз 4 соли хомӯшӣ сирри шавҳарамро фош карда гуфтам, ки писараш то ҳол ба ман наздикӣ накардааст. аз куҷо ҳомиладор шавам? гумон доштам, ки хуштоманам то ҳол бо кира будани маро фаҳмида ин гапро ба шавҳараш мегӯяд ва падараш бо мурод ҷиддӣ суҳбат мекунад, лекин хаёлам хом баромад. падару модари шавҳарам зарраи парвои ояндаи моро надоранд. гӯё маро келин нею ба худу писарашон хизматгор гирифта бошанд. бепарвоии хусуру хуштоманамро дида ба модарам гуфтам, ки аҳволи шавҳарам ҳамин ҳаст. маро ба хона баред, вале дар ҷавоб қурбоқашу дорад, обрӯ дорад гӯён маслиҳат дод, ки тоқат кунам. худо хоҳад рӯзе ҳамааш хуб мешавад. бо баҳонаи меҳмонӣ ба хонаи падару модарам омадам, вале нияти дубора ба хонаи хуштоманам баргаштан надорам. ба аҳли оилаамон гуфтам, ки агар рафта чизу чораи маро аз хонаи хуштоманам наёранд, худамро ба дарёи зарафшон партофта несту нобуд мекунам. зеро зиндагии берангу бемаънӣ ба дилам задааст. дили бародаронам ба ҳоли ман сӯхта розӣ шуданд, ки маро аз шавҳарам ҷудо кунанд, вале модарам ҳамоно хонаи гунҷишкро вайрон кардан убол аст. инҳо бошад инсон ҳастанд. сабр кунед, шояд ҳамааш хуб мешавад. гӯён монеъ шуда истодааст. ман дигар дилу нияти ба он ҷаҳаннам баргаштанро надорам. аммо падарам мегӯяд, ки агар ман баромада равам, сирри мурод фош мешавад ва шавҳарам тобу тоқати бардоштани шармандагиро накарда даст ба худкушӣ мезанад. байни обу оташ монда чӣ кор карданамро намедонам. шунавандагони азиз, илтимос ба ман маслиҳат диҳед, чӣ гуна аз ин гирдоби номумедӣ бароям.